Ассалому алейкум духтарако. Ҳама каса хубе назин духтаро ҷои Нурия омадагем. Аҷоибот фасон куртои новинка омадаге, корои дастӣ дора, украшения дора. Да ҳама ҷо 550 сомон ташрифи Дубай духтаро. Королевский ламиражай тигри дора духтаро. Аҷоибот хушро нигоҳ кунед. Нархаш 350 сомон, ду та расветка дора. Ини дуюм расветка шай. Капшон дора духтаро, капшоншон беҳад хушрӯай. Ина аҷоибот. Кадом расветкаш дар кори марҳамат метонем заказ кунем. Размери чанд то чанда? 48 та 56. 48 та 56 размер доранд духтаро. Даҷи курто чанди буд? Я 250 300 сомон духтарако нигоҳ кунед. Курткошон ҳаста 200 сомони бай ҷемпро ҳаста буда ҷабони хеле дуекои тигро варда ҳам қахшруак ё чанд ян? Я 250. На 250 сомон духтаро. Бори навшонай. И ҷемпро болопӯшак чанд буд? 200 сомон духтаро нигоҳ кунед чихе украшения дора хушрӯ. Ина 170 сомон не ҷемпиршунай. Суроға бошад бозори Корвон аз тараф Тило бозор байни 7-ум 8-ум 4-ум қатор ҷои Нурия бигед духтаро. Нурияра бераҳмаш ҳама чира аксия кадаге успет кунед наличи борои нав дора духтарако.